Агар ба шумо 5 миллион сомон медодам, чӣ мегуфтед ба ман? Ташаккур мегуфтем, миннатдорӣ мекардем. Яъне 1 миллион медодем, шумо мегирифтед? Бисёр хуб. 5 миллион ба шумо, 5 миллион ба шумо. Мегирифтед? Просто так туҳфа. Просто так туҳфа. Бале, мегирам. Ки намегирам? Яъне ки мехоҳед 10 миллион сомон, а? Да. Чӣ ба не? Мегиред? Бале. Албатта. Бале. Яъне мегирифтед. Лекин ба шумо шарт мегузоштем. Бар ивази ҷонатон. Саҳар аз хоб намехезед. Мегирифтед ё на? Не. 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 Не, не, не. Не, не. Не. Не, чува? Не. На. Нет. Не. На. Акнун фаҳмидед шумо чӣ қадар бой ҳастед? Дуруст ака, дуруст. Табассум кунед. Барори кор. Чизе ки ноёфт аст ҷон аст, саломатӣ. Фаҳмидед ки чӣ қадар шумо бой ҳастед? Табассум кунед. Саҳар мехезед, ан ҳамон бойгарии шумо аст ки таби болида хати кор меравед ин тараф он тараф. Бедор кардед дилро. Ҳазор раҳмат калом. Муваффақ. Чӣ фаҳмидед аз гуфтан? Шумо бойтарин одам ҳастед. Дуруди Худо бар шумо, азизони дил. Худо шумо ва наздикони шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад. Барнома бисёр ғайриоддӣ аст, чун рӯзе дар шабакаи иҷтимоӣ, яъне интернет, тамошо карда будам яке порчаашро. Хориҷ буд. Бисёр бароям писанд омад. Шояд шумо ҳам дида бошед. Аз ин сабаб хостам ки аз мардуми тоҷик пурсон бишавем дар шаҳри Душанбе ба хотири бедор кардан. Чун агар ки шумо чуқур фикр кунед, баъд мефаҳмед ки чӣ мехостем ба шумо бидиҳем. Таби болида ба шумо. Агар ба шумо 1 миллион сомон медодам, мегирифтед? Албатта, албатта мегирифтем. Ё 1 миллион каме аст? Не, кифоя аст. Мегирифтед? 10 миллион сомон барои шумо медиҳам, мегиред ё на? Ну, да, бале. Ба чӣ мегуфтед ба ман? Агар ки ба шумо 1 миллион сомон медодам, мегирифтед? Не. Барои чӣ? Намедонам. 1 миллион сомон? Просто так туҳфа. Просто так туҳфа. Агар просто так туҳфа бошад, мегирифтам. Яъне 1 миллион камӣ намекунад? Не, будагишро шукр мекунем. 10 миллион медиҳем. Пас чӣ мегуфтед ба мо? Агар 10 миллион туҳфатон медодед? 1 миллион то ман раҳмат мегуфтам. 10 миллион ба? Айваям бисёртар мо. Ташаккур мегуфтем, миннатдорӣ мекардем. 100 бор ташаккур ба шумо. Хеле одам нестам, ман фикр мекунам. 5 миллион сомон ба шумо туҳфа кардам, чӣ мегуфтед? Раҳмат мегуфтам, тамом. Тамом? Чӣ мегуфтам дигар? Лекин мегуфтам ки бар ивази ҷонатон. Не. Чаро не? Не. Не. Чаро? Не, розӣ намешудам. Чаро? Ну, мегирифтед? Не, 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 ина ҳеҷ гоҳ намегирифтам. Чаро? Ин ҳаёт муқаддас аст. Ҳаёт ин як бор инсон ба Худованд додааст. Ина мо бояд қадр кунем, ҳеҷ чиз ката алиш накунем. Ҷон ин аз ҳама қимати калонтарин дорад, ки аз ҷониби Худованд бар мо насиб гардидааст. Ҷон, мо омодагием ки бояд мо дар зиндагимон як чиз бишем. Ин чизе ки ҳаст дар зиндагӣ мо, пул, мол, ҳама ин временное. Зиндагӣ чи аст? Қиматтар аст аз 10 миллион доллар. Акнун фаҳмидед ки чӣ қадар бойгарӣ доред. Ҳар як дақиқаи шумо миллион миллион меистад. Ман медонам. Аз миллионҳо боло меистед. Сарвақти худа ғанимат шуморед, миллионер. Хайр. Албатта, албатта, ина ман омад ба шумо. Ташаккур. Омад ба шумо. Агар ба шумо 1 миллион сомон медодем, мегирифтед? Не. Барои чӣ? Намегирифтем. 1 миллион сомон барои шумо медиҳанд, намегирифтед? Не. 10 миллион сомон набошад? Не. Хай бед ҳозир 10 сомон тиед ман ба. Метиҳам. Бед. Чӣ намегирифтем? Ки? Шаҳбоз. Шаҳбоз, ба шумо 1 миллион сомон медодам, мегирифтед? Албатта. 1 миллион сомон ки намегирад, ҳама мегирад. 5 миллион уже бисёри. Хай бошад, ана ман ба шумо 5 миллион туҳфа кардам. Бар ивазаш чӣ мегуфтед ба ман? Ташаккур, бигзор. Чанд пул доред Дакистон? Дакистон сум надорам. Тамоман? Не. Ягон майда пул надоред? Не. Бисёр хуб. Ба шумо 1 миллион сомон медодам. Чӣ мегуфтед ба ман? Раҳмат, ташаккур. 5 миллион сомон медодам. Чӣ мегуфтед? Ташаккур мегуфтам. Хай 10 миллион медодам. 10 миллион сомон ба шумо туҳфа медодам. Чӣ мегуфтед? Бозам нест. Точно не. Ё шумо робот ме? Нет, нет, конечно, намегирифтам. Ё шумо серпул ме? Не, гап дар ин нест. Просто дар зиндагӣ ягон кас бефоида ягон чиз намекунад. Э, хай тасаввур кунед, бефоида ба шумо ҳамчун хоҳар 10 миллион сомон додам, тамом. Гирифтед ё не? Нет, нет. Набоша пул тиед. Ман да шумо тием. Причина? Причина пула намегиред, пул тиед набоша. А нет, охи. Чӣ не? Ягонташ туғри намегира, хе. На шумо дама метием, ман дама да шумо. Агар ба шарти мегирифтамам, мана ин сағири хона бамед. Дар киссатон чанд пул доред? Тақрибан 500-600. 500-600 сом. Бисёр хуб. Агар ба шумо 1 миллион сомон медодам, хурсанд мешудед? Аз доштанаш ё ки аз шумо додам? Э, ман туҳфа мекунам ба шумо 1 миллион сомон. Бале, чӣ бале. Чӣ кор мекардед? Чӣ орзуҳо доред? Нақшҳои аввалина медидам. Як ҳамлима мекардам. Яъне орзуҳо зиёд ҳастанд? Бале. Чиҳо, масалан, мошин, хона ва чиҳо ҳаст? Не, хонаам, алҳамдулилло дорум, ремонти хонаам мекардам, да. Мошин доред не? Ҳо, бале. Чӣ мошин? Ина, Опел. BMW мегирифтед? Хай, мумкин. Бисёр хуб. Яъне ман ба шумо 10 миллион сомон медодам, шумо мегирифтед? Бале. Аммо шарт мегузоштам бар ивази ҷонатон, ки саҳар аз хоб намехезед. Мегирифтед? Не. Чаро не? Хай, саҳар аз хоб ки нахезем, чӣ корш мекунем дига? Не, чуба, не. Чаро? Хай, ҷон ширинтар аст. Не. Чаро не? Ҷонам азизтар. Не, ҷонро интихоб мекунам. Ҷон заруртар аст. Заруртар аст? Бале. Ҷон як бор дар умри инсон мешавад. Дидед чӣ қадар бой ҳастед? Миллионер ҳастед ё на? Бале. Шукр. Омад ба шумо. Шукр зорӣ. Ташаккур. Шумо муваффақ. Зинда бошед. Намегирифтед? Чаро? Чӣ хел шумо ҷони маро хостед. Ва чӣ хел намехезам ва кадлова? Чӣ қадр шумо бой ҳастед? Аллакай 10 миллион аз 10 миллион сомон зиёд шумо бойтари бойгарӣ доред. Фикр рафтед, а? Омад. Худо. Шумо мара ман суханои шумо да бениҳоят ваям. Чӣ гап занам? Ман хазина дорум, не ки ман хеле ҳисоб кардагӣ нестам. Аз ин маълум мешавад бисёр ҳастанд. Агар ба шумо бисёр нестам, мо чӣ ман хоҷагӣ дорум, чизе ҳаст дар нам хоҷагӣ аст. Аслан 1 миллион сомон медодем, мегирифтед? Не буд. Ҳай, бисёр хуб. 5 миллион ба шумо, 5 миллион ба шумо. 10 миллион сомон ҳар дутон тақсим мекардед. Мегирифтем, хай мегуфтем Худованд давлатша зиёд кунад, чӣ нияте дорад ба ниятош мустаҷоб гардад. Бисёр хуб. Яъне 1 миллион медодем, шумо мегирифтед? Орзу дорам. Чӣ қадар орзуотон амалӣ мешуд? Орзу дорам ки ба ҳаҷ равам. Якум орзуим. Ба ҳаҷ рафтам. Яъне бисёр орзуотон амалӣ мекардед. 10 миллион медодам, бар ивазаш чӣ мегуфтед ба ман? Раҳмати калон. Мумкин ки ягон миллионашро медодем дар шумо. Исмоили Сомонӣ намепурсам, саволи оддӣ аст. Не, умуман миллионер ҳастед ё не? Не, ҳамин оддӣ. Миллионер нестед. Ягон бор нашуда будед миллионер? Ба шумо 10 миллион сомон туҳфа мекунам. Мегиред, а? Мегиред? Бале. Аз ҳама рӯзе ки шумо буд ки бисёр пул кор карда будед, чанд сум буд? Ҳамин 15 сум, 20 сум зиёд нест. Аз ин зиёд не, ҳар рӯз. Дар зиндагитон мерасад? Мерасад. Шукр мекунед, а? Бисёр хуб. Ба шумо агар ки 1 миллион сомон медодем, яъне ки мегирифтед? Шумо миллионер ҳастед ё на? Не. Мошин надоред? Шиданиам нестам. Чаро? Чӣ дар корай? Ӯ қадар миллионер бисёр шарда. Киё ҳастанд миллионерҳо? Хай бисёранд ака. Киё ҳастанд? Чор номша гиред бас. Не, номошона намедонам. Бисёранд, басай. Хай хе намешохе, афсона чӣ дар кор? 10 миллион сомон ба шумо додам, чӣ мегуфтед ба ман? Охи намешавад кор, раҳматон мекунам хай. Раҳмат. Яъне мегирифтед. Чӣ кор мекардед 10 миллиона? Қафои зиндагӣ мешидем. Агар зан кани мошин, пӯши, хона, пона, хай мешид дӯстӯш. Чӣ мешуд? Хайр аз худи мекунем. 10 миллион сомон ба шумо додам. Чӣ кор мекардед? Қафои зиндагӣ мешавам, чӣ кор мекунам? Лекин бар ивази ҷонатон. Саҳар аз хоб намехестед. Мегирифтед? Не, чӣ ба? Чаро не? Баъд ина хези чӣ хел мегирӣ? Не. Мада ҷонам боша, и пулу мол ҳамаш мерава. Не, акаҷон, намегирифтем. Чаро на? Ҷон муҳимтар, акаҷон. Не. Чаро не? Не, барои ки ҷоном болотара. Не, албатта. Чаро на? Барои ки ҷон аз миллион, 10 миллион, 100 миллион ҳам болотар аст. Акнун фаҳмидед шумо чӣ қадар бой ҳастед? Бале, бале. Барои кор табассум карда гардед. Омад. Надоред миллион дар хона ин тараф он тараф. Чӣ мошин доред? Мошин надорем. Мошин надоред. Хона чӣ? Хонаам надорам. Аз ин маълум мешавад миллионер нестед. Бисёр хуб. Ба шумо 10 миллион медиҳам, ҳама проблематон ҳал мешавад. 10 миллион сомон. Ҳамагӣ пулотон миллион мебурад, миллионер ҳастед ё на? Чӣ миллион? Хай, шояд миллионер боше, ки медонад, хеле омасуд кӯчаҳои марказ гаштед. Кори Худо. Кори Худо. Дуруст, шумо миллионер ҳастед ё на? Чанд сум доред? Миллион сомон ё доллар? 500. 500 сомон. Сомон миллион барои ман. Бисёр хуб. Агар ба шумо 10 миллион сомон медодам, чӣ кор мекардед? Хайрш мекардам. Яке бит рост гап занем. 10 миллион ва пул ки даст омад, дигар эҳсосот дигар мешавад. Хайрш мекардам. Ҳоз як там чира дидам, афсӯс гуфтам ки ака картам. Бисёр хуб. 10 миллионша хайр мекардед. 10 миллион дигар мо зиёд мекунем. 20 миллион ба шумо медодем. 10 миллионша хайр кардед. 10 миллиони дигарша чӣ кор мекардед? Шумо миллионер ҳастед ё на? Не, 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 не. Не, азият не. Азият. Бисёр хуб, ман ба шумо 10 миллион сомон медодам. Чӣ мегуфтед ба ман? 10 миллион сомон метиҳам ман ба? Туҳфа. Раҳмат намегуфтед? Раҳмат ку будагия, мумкин тори сар бардорем туна. Ташаккур. Яъне ки мегирифтед 10? Ман намегирифтам. 10 миллион сомон мегирифтед ё на? Ну, наверное, барои худам хона мехаридам. Боз чӣ? Сдача мешава баъди 10 миллион. 10 миллион сомон. Ягон бизнес мекушодам, барои одамо кор медодам. Маълим медам ба фикрам. Маълим 10 миллион сомон. Барои аввал камбудиҳои худро буд мекардем, баъд барои пешрафт, барои ободӣ, барои зиндагӣ ояндаи фарзандо ягон хизмат мекардам. Орзуитон бисёр аст. Миллион надорам, не ки ватан дорам, Тоҷикистон дорам, халқи азиз дорам, ман миллионер ҳастам. 20 миллион сомон барои чӣ мегирифтам? Ҳар як туҳфа, туҳфа барои шумо. Не, туҳфа меда намегирифтам. Барои чӣ? Ман чизи бемақсада намегирам, бецела намегирам. Ҳай мақсадам мехоҳам ки шумо хурсанд шавед. 20 ҳазор сомон додам, 20 миллион. 20 миллион сомон. Як гап бигӯм чӣ? Шумо наметиҳем 20 миллион. Шумо саросема нашавед, шумо саросема нашавед. Ман нома ба номи кас накардам, ин номи касе ҳавас накардам. Чӣ мегуфтед 10 миллион сомон додам ба шумо? Худованд хайр баракат диҳад ба шумо. Ташаккур. Худованд аввал имони комил диҳад, ақли солим диҳад, яъне ки зиндагии хуб диҳад. Ягон вақт қадру қимати инсон, муҳаббати зиндагия ба пул харида намешавад. 10 миллион сомон барои шумо додам. Чӣ кор мекардед? Яъне ки мегирифтед? Ман намегирем. Лекин ба шумо шарт мегузоштем. Бар ивази ҷонатон саҳар аз хоб намехезед. Мегирифтед ё на? Не, дар кор нест хеле. На, на, на. Не, намегирам. Не. Пула? Не. Не, не. Ҳаргиз не. Ҳаргиз не. Намегирифтам. Намегирифтам. Чӣ фаҳмидед аз гуфтаам? Шумо бойтарин одам ҳастед. Бедор кардед дилро. Зинда бошед. Ҳазор раҳмат калом. Муваффақ. Акнун фаҳмидед шумо чӣ қадар бой ҳастед? Дуруст ака, дуруст. Табассум кунед. Барори кор. Хуб акаҷон. Худо нигаҳбон. Зинда бошед. 10 миллион сомон медодем. Чӣ кор мекардед? Ман медонам, хаол тез баъд фикр мекунем. Яъне мегирифтед? Мегирифтем. Бизнес мекардам. Бизнес боз чӣ? Ягон кор. Кадомато миллионер ҳастед? Ҳоло миллионер нестем, шуданием. Ягон то миллион надоред? Агар ба ҳар яки шумо 10 миллион сомонӣ медодам, мегирифтед? Тӯҳфа. Бале, мегирам. Ки намегирам? Ман 10 миллион ман дамам метиҳам ба. Хай тасаввур кунед ки 10 миллион сомон ба шумо додам. Хай дуои нек метиҳам, дуои хайр метиҳам. Хурсанд мешидем. Хурсанд мешидем. Як гала муаммоотон, проблемотон ҳал мешуда. Мегирифтед? Чиба не? Бале. Тоҷикӣ мефаҳмед? Да. Чанд сум доред? Наличные 50. 50 сомон. А умуман дар зиндагӣ полностью миллион мебурд ё на миллионер ҳастед ё на? Нет. Не, надоред? Мошин доред? Нет. Хона доред? Да. Ну, родительский дом. Всё. Агар ман ба шумо 10 миллион сомон медодам? Нет. Почему? Я с вами не знакома. Если бы брат подарил, я бы взяла. Кто? Брат бы, если подарил, я бы взяла. Брат? Брат. Брат? Да. Я бы взяла. Я как брат. Старший брат. Подарю 10 миллион сомон. Окей. Окей? Окей. Чикор мекунед 10 миллион? Ҳаёт монда медиҳак ҷудед. Шумо ноумед чаро мешавед? Рафту ба шумо 10 миллион сомон додем. Хурсанд мешудед? Чӣ ба хурсанд намешавед? Аллакай аз табассумтон маълум шуд ки хурсанд мешудед, а? Ман пули муфта намегирам. Ҳозир дар ҳамин замин 100 сомона ғалтидагӣ бошад намегиред? Намегирам. Ҳеҷ бовар намекунам. Ман ҳам хеле тарбия ёфтагиам. Мумкин нест. Пули муфта гирифтан мумкин нест. Як сомонам кор кунам, пули ҳалоли меҳнати худам қад кор мекунам. Аз ин маълум мешавад ки шумо аз ҷумлаи гиранда нестед, наме? Ман гиранда нест. Аз ҷумлаи диҳанда ҳастед? Ҳа, албатта. Бисёр хуб, 10 сомон тиҳед. Ё зиёдтар метиҳед? Не, 10 сомон гуфтӣ, 10 сомон. Бисёр хуб. Ай гап гап ромад, марҳамат, барои ман чӣ нест. Зинда бошед. Ҳозир мардум бепроблема намешавад. Любой кас худаш як камбудӣ, як камбудӣ дорад, рости гап. Аввал ҳамин сам мегӯям камбудиро бартараф мекунем. Зиндагӣ да мешавад. Расход мекунем. Яъне ки мехоҳед 10 миллион сомон, а? Агар бо шумо шарт мегузоштам ки бар ивази ҷонатон саҳар аз хоб намехезед, пула мегирифтед ё на? Гар дар дили ту дарду ғами ишқи худо нест, ин саллаву тасбеҳи ту ҷуз баҳри риё нест. Гар ашк зи чашми ту равон нест, яқин аст ки андар дили сангин. Чизе ки ноёфт аст ҷон аст, саломатӣ. Фаҳмидед ки чӣ қадар шумо бой ҳастед. Табассум кунед, саҳар мехезед, ан ҳамон бойгарии шумо аст ки таби болида хати кор меравед ин тараф он тараф. Проблемаро ҳама дорад. Худованд ҳеҷ касро ба қадри нотавоноияш имтиҳон намекунад. Омад ба шумо. Бархез ки ин умри ту чун боғ равон аст, бингар ки аҷал дар пайи ҳар пиру ҷавон аст. Бо гиря мусаффо бикун оинаи дилро, то кай ҳама даъвои ту аз рӯи забон аст. Бархез ки ин умри ту чун боғ равон аст, бингар ки аҷал дар пайи ҳар пиру ҷавон аст. Бо гиря мусаффо бикун оинаи дилро, то кай ҳама даъвои ту аз рӯи забон аст.